куҷое шунидам ки чанде пеш кашофони фаронса ва туркия дар баъзе мавзӯъҳои асос ҳамроҳ кор мекарданд. оё ин дуруст аст? ин гуна маълумот махфист дарё? инро ки ба ту гуфт? кӣ гуфт муҳим нест, акаи эрдем? ҳозир муҳим он аст ки дар кори мо, амнияти мо мушкилӣ пайдо шудааст. ман маҷбурам ки инро аз шумо пурсам. ин хел бошад, гӯш кун. бале, дуруст аст. он қадар ҳодисае ки аз сар гузаронд ва он қадар корнамоиҳое ки кард боиси он шуд ки ӯро бо худ гирифтем. ғайр аз ин ҳеҷ кадоми мо шубҳа накардем ки ӯ ба ватан содиқ аст, фидокор аст. умедворам ки ту ҳам шубҳа надорӣ. ман ҳамагӣ як савол додам, акаи эрдем, ва посухамро гирифтам. агар шумо зид набошед, пас аз нисфи рӯзӣ як маҷлис мегузаронидем. хуб. седа, пас аз нисфи рӯзӣ маҷлис мегузаронем. хуб хонум Дарё. мо бо як умеди калон рафта будем, аммо қомандон қалаботакро пайдо карда натавонистем. ҳоло ӯ бармегардад. ман бовар дорам. худо нишон надиҳад, агар бо ӯ ҳодисаи рӯй медод, ҳоло кайҳо боз маълум мешуд. намедонам марворидам, намедонам. ноумед шудан намехоҳам, аммо баъзан олат водор мекунад ки умедатро биканӣ. ҳамааш хуб мешавад. акаи оташ бармегардад. рӯзҳои офтобӣ ҳоло насиби мо мешавад. ҳоло мебинед. иншолла марворидам, иншолла. ҳоло барвақт аст, аммо ман як ду чиз харидам. шояд ту як каме хушҳол шавӣ. барои худамон чӣ хариде марворидам? интизор шав. худоё, худоё. марворидам, инҳоро бубин чӣ тавр майдаяканд. онҳоро дида баробар харидам. худамро дошта натавонистам. чӣ гап аст файзулло? файзулло, чӣ шуд? маро натарсон. ту ҳозир кӯдак мехоҳӣ? кӯдак ин тавр бошад, дер кардан лозим нест. ту чӣ кор мекунӣ? файзулло, девона шудӣ магар? ман девонам марворидам, девонаи ту. ҳозир ман суперменам. ҳатто шавопораи бузург маро дошта наметавонад. дар касе даро мекӯбад. ҳозир ин беҳаё кӣ бошад? файзулло, маро фарор, сипас даро кушо. маро фарор. ака, шумо омадед? ана шавопораи ту. ҳа, ман? чӣ филм тамошо мекардед? не ака,
خوش آمدید اکا، به خانه درآیید. درآیید اکا، درآیید. مرا ببخشید که خبر نداده آمدم. اینطور نگویید اکا. ها البته درآیید، من به شما چای میارم. ها تشکر ینگه. چی؟ من در وقت ناموافق آمدم؟ چه گفته ایستادید اکا؟ برعکس در وقتش اومدید. چی شد سوپرمن؟